Охи, бояд калонка мезидам мошин. Умарҷон, туғриш гапсан. Туғриш ҳаме ки мошини мо, короче, баъди саати 9 хестем, рафтем. Мошина гуфта ки биё бирем, биёрем, гуфта, дар пеш хони Қосима китиш. Хестем, рафтем, мошин дар лави дари дири ҷойлима мондагӣ будам, рост. Гуфтам: «Чӯ ҷо омадӣ?» Гуфтӣ ки БМВ сир кард. Гуфтам: «Ай куҷо вари мошин?» Гуфтӣ ки ай пеши стадиони хидмо. Бо чӣ гап шида? Гуфтӣ ки ҳамҷо ҷанг шида пеши мошинда. Ба гирифтем мошин, гирон кардем, гирон кардем, гирон нашида. Ба яке гирон ши, гирифтем, овардем мошина. Ба чӣ ту дурӯғ мегӣ? Дурӯғ нагуфтам, охи. Ин ҳам те гупое ки ҳамон гуфтаси, чӣ гуфтӣ ки ман ёк баракат. Охи, мошина гирифтем, овардем. Ҳамин мошин ки овард, додак тамбур? Мошин ки? Ҳама абу. Абу ки? Абуи зард гуфтасте. Не, яки дига. Ина дар дури мошин одам киштиган диди, ҳамаро ба ки киштие? Охи, ма вар надидам, ки вообще аҳамият додиги нестем ура. Ҳамин мошин хун буда, ба чӣ? Хун хун сари шутем, дидем ша. Номерош ку? Номерош намедонам, ака. Номер помер надошт, бихудо. 60 65 дуруст буда. Ку, киҷо ку? Э, бача, дурустиши бугу, маҳкам. Охи, дурустиши гуфтесам. Дурустиши бугу, ака, ба номи худо мегирам, мегӯям та. Гуфтӣ ки мошина я бачамам ай шаҳр мегирим, гуфтӣ, гуфтӣ ки я бо бурдак бо икра атриф пошта омад, ман кар гуфтӣ. Ҳам хеле гуфтӣ? Ба чӣ инҷо ҳоли пеш ини командир дурӯғ гуфтаси ту? Дурӯғ нагуфтам, ха, реально ши гуфтесам. Ҳами аяла айнами ҳами ҳами нақл ка, ами баъди саатҳои 9 чӣ кор кардем, 10 нақл. Баъди саатҳои 9. 9 занг зди, гуфтӣ ки